Салому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали Маъмуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе мо омадем молбозори Қумсангир. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷинои буғузи қисир. ҳатти телефон номерошо мондагием. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавен, якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед, дастгирро фаромӯш накунед. Мана буқачаҳои сементали тоза айдамоа гузаштага қариби 3 моҳа. Қариби 3 моҳай. Доздаво 100 сомонӣ бозор кардаистанд. Ҳардушам буқача. Алафхур шудагиянд 100 сомонӣ бозор ҳозир кардаистанд. Гусалачаҳои сементал ширмак 12000 меган савдо мешава бо бозорам ҳарчи кардаистанд. Мана гусалачаҳои ғуноҷинои кичи сементал 12000 шо мега савдо мешава. 9000 бозор кардаистанд. Инаш ғуноҷин қачошам навор кардем. Говҳои гусаладори сементал бо гусалаошан 35000 сомониян савдо мешава. 20 литр ширда гарантӣ 3000 сомонӣ бозор кардаистанд, надоде мега. Бегусола 27 буда, бо гусола 35000. Яктаи гусола кардагия, дуюмаш дар шикамаш 4 моҳа будааст. Гови гусаладор пародаи маҳаллӣ сеимзой дусолаш буқача 12000 нархаш савдо мешавад. 10200 кадестана? 10400 бозор кардаиста. ҳозирашта додагиш нест. Чанд қа шир дора ака? 8 та. Саҳару бега 8 литр шир. Гови гусаладор пародаи маҳаллӣ сеимзой гусолаш буқачая? Ғуноҷина гусолаш ғуноҷин 12000 нархаш савдо мешава бо. Шириш чанд қа ака? Ширша. Чанд қа шир дора мегум? 7 литр, а? 7 литр шир дора. Саҳару бега. Бозор чанд қа деста ака? 11000 бозор кардааст. Оша. Моли хубай. Мол фарби як састаяниш соус. Гои гусаладор пародаи маҳаллӣ нархаш 12000 савдо мешава бо гусолаш ғуноҷина. Чандимзой да? Чандимзой? Сеимзой. Шириш чанд қа? 2 вақти 6 литр. Бозор то чанд қа ракад? 11000 бозор кардагия. Телефон номер бите ако? 93 501 0074. Харидоро боша занг мезанед. ҳами Қумсангир Калхозобод миёвем иншоалло. Гои гусаладор пародаи маҳаллӣ деимзой гусолаш ғуноҷин наи худи гов нархаш 9000 савдо мешава. Шир дора? 4-5 литр шир саҳару бега. Бозор чанд ка деста? 8500 бозор карагия. Айвайда пастарам карагия, яъни баландиш 8 карагия. Нагоҳи гусаладор аммо пародои ала
چند تا میگه ایران؟ درجمه فروختمش او هفته 13 13000 нархش савдо мешавад бо шириш чанд қа боша аста 12 та 10 литр шир гарантияш қати мега гусолаш кадом меша зар манаи ая гусолаш манаи будааст алай то зам нестам маҳалли аралаша башро чалишай бозор чанд ка дака бозор чанд ка деста мегова 10000 бозор пурсидеста не дим гусолаш мудааст гусолаш бухача гои гусаладор пародаи маҳаллӣ сеимзоид гусолаш бухача 10 литр да гарантӣ шир дора о рақами телефонам дар кора мана синаш бозор чанд ка деста яка 12800 бозор карагиай 15000 қишо мега рақами телефон абти яка ака рақами телефон 915 55 11 10 харидоро боша занг мезанед кадом район адрес калхозобод ҷалолиддини балхӣ гоҳи гусаладор пародаи маҳаллӣ чорумзой ҳуксча ғуноҷин ғуноҷи будааст саҳару бега 5 литр шир нархиш 10500 бо савдо мешавад ман дандоношо дидеста 8800 бозор кардеста ира 8800 да ғуноҷини қисири фарбе гарени фарбе шидага ғуноҷин барои гӯшт туи маърака дошта бошем беҳад хубай 8500 мега нарша 7500 кардеста мега ҳозирашта надодааст ғуноҷини буғуз ай 8 моҳагиам гузаштагӣ будааст нешинчиси бо парнда якумзойда даршикамуш нархини қанча deyapsiz 8,5 бозор қанча qildi 8500 нархиш савдо мешавад бозорам ҳар чӣ кардаистай бародашам мешавад нормально ғуноҷини қисир пародашам хеле хубай барои мол кардан ҳоли буқа рафтагӣ набудааст 6000 мега нарша бо савдо мешавад бозор то 5000 кардагиай мол карданда соза иншолло ғуноҷини хуби хубай барои мол кардан 5500 мега нарша савдо мешавад ғуноҷини қисир будааст то 4,5 кардагиян саҳар айвайда пастарам пурсидеста ҳозир барои мол кардан ғуноҷин барои мол кардан ғуноҷини қисири ёш 4500 нархиш савдо мешавад то 39 бозор кардаиста ғуноҷин барои мол кардан на ғуноҷини тарғилай иншолло моли хуб мешавад барои мол кардан 5500 мега нарша савдо мешавад саҳар 4,5 кадагай ҳозир 4000 ам пурсидеста мега на хеле ғуноҷини қисир ҳа фақат мол кетяпти ғуноҷини соза иншолло ғуноҷини ёш пародашам хеле созай 5000 нархиш савдо мешидааст 42-43 бозор кардаистай на буқачае ки пародаш хеле хушрӯай гарени маъқул ши чанд гуфти нарша 5500 нархиш савдо мешавад бозор чанд пурсид 40 то 40 кадагия ҳозир чанд пурсидеста
5000 ҷои пулгириш будааст. 48-47 пурсидеста гузашта саҳар бисёртар кардаги ҳатто 40 ра. На хуноҷини швед. Хуноҷини швед ай пародаш гарени зурай мона. 57 мега нархша боз савдо мешидааст. То 47 бозор кардаги ай. Айбайда пастарам пурсидеста нозир саҳар 47 кардаги ай.